Карим Абдуқудус Маҷидович кӯдак мо касал бемора мо амира тавбат карданда зулм намеса маблағ надорем ҳамин дуст поштао мехӯра чишмо чарч мешава ҳамин чӣ шава фикр кунам хел мешава 3000 сомон мешава як личениш як дар душанбе меем душанбе дамекемиш 3000 сомон мешава оди кӯдаки ма дар душанбе дар хона хова аруба мекашидам ма квартирам аруба мекашидам ма дарак надоштам як ай московский бобоҷон медиа мега омада ма дарак надоштам гуфтам ки биё дар қопча орда барен ҳамунҷа аруба даба дар қопча орда баренаш гуфтам майлиш гуфтам бекор будам баъд гуфт ки 10 сум дар мебурем гуфтам майлиш ба ҷони дил мебурем ма шуморо чӣ кардем як гап мегӯем гуфтам чӣ гап гуфт ки мо навор кардем пасон шумо зид нестем ба мо номрои картара гуфтам не зид нестем мо гуфтам чӣ ба зидем гуфтам зид нестем гуфтам рафтем квартира ки будем дар ҳамун хонаи квартирама шон додам навор кардам фарзандонам навор кардам ҳамун хулоса ки ҷамъ шид 20000 сомон ҷамъ шид ҳам 10000 сомон кӯдак дар рафт 10000 сомон кӯдак рафт 10000 сомон дигар ҳамин маблағи чӣ шид як замина гирифтем хона мо ҳамин зимистон тори сарам об мечика шафар оди мо дар шафар ҳастем об мечика мо дар майдонем намешавад дигар хоб дар клуб дар кадом тарафи мо маҳаллаи раимзода мегӯянд ҳамунҷа не об дорем не ҳеҷ надорем мо ҳеҷ надорем ма усуми надорем ки ҳамин як чиз кунем хеле бемор шудам хеле давленем хеле дар шаҳри ғарибӣ ба ҷои коркунӣ рафтам ба ҷои кор кунам 2 моҳ истодам касал шудам тавбат накардам 8 моҳ ҳамунҷа қариб истодам тавбат накардам наёфтам чун наёвардам ба хонама ки чӣ кор кунам фарзанди ма касал бемор шуд наметавонам дигар ҳуҷҷати надорам ки ба фарзанди хидмат чӣ кунам тавбат кунам не хонама чӣ кунам нони хӯрдан даҷи надорам ҳамин ба худо қасам ба ходи дигар намедонам чӣ кунам бози пиёда мерем дигар ҷои сум надорам ба рости гапашам мегӯям кадоми дигар биханда механда хайр ихтиёр аллоҳ худаш чӣ мекунад фарзанди падари худман ки ай дари хона сар падарам 2015 мурд 2 соли шуд сари солам додем 2 соли шуд фарзанди падари ман ай хона пешам ка зимистон бо ба худо ман 3 фарзанд дорам 2 бача як духтар дорам оилам ҳаста кӯдакам яки синфи 4 яки синфи 3 дар 3 мезгара яки 6 сола мешава 5 сола 6 сола мешава ҳамун майдаки касала бемори вазвина наметавонам тавбат кардам хеле зулм аста хеле давлени шидагиён ай фикр намедонам чӣ кор кунам чӣ отама доронда хайр кунад хай як фарзанди ман чӣ кунад ё раими ғармия ё абдураими кулуба кадомиш боша хай як бинақи дастгирӣ мекунад бародар мо дигар ҷоти дигар надорем наметавонем мо бекорам ба худо ҳамин пиёлаи чое ки ҳамин ҳастае ку намезгарам дар қиртиқам рус мегӯям ман барои фарзандам шуда куҷое бигам мерам лекин намешавам сум нест ман гардан кач кардам ки як давол кунем як ёрдам тем хай дастгирӣ кунанд ҳамудамо хайр мешава бовар кунем оне ки яка телефон кун биёин ба хона бояд сари шонт мета бародари алисон бовар накунем биён ҳамин хона мебинем баъд душанбе омадам бақи хулосае кунам ки ҳамин шумо навор кунем моро як нахел вақт қатъи оиламон разбор мешава ки камбудӣ мешава ки чӣ ба ин чиз камбудӣ дорад ин хел чиз дорад чӣ ба наёварди қанд чӣ ба об наёварди чӣ ба собун неста чӣ ба хел неста нони неста ки нашид я чӣ кор кунам хез момам ки я муроҷиат кунам касали шаҳри худам ҳис мекунам
همین دستمون خیلی شاخ میشه. یا خیلی وقت واپشه دیستم میکنم، یا خیلی وقت میگی تنک یگیم. از شب فکر، از شب عصب، از شب برادر که دست بخیرن، دست بخیر هست که آدمایی که هست که دستشون میرسه، چانس میشه یا یاردم ته یا نمره همه تیم با فورتون بیاین ببینید خونه چی خیلی نیست خودتون بیاین نکردون دست بخیر هست. نه ابداعی کلوبی میگفتن نه آدم برآمده ایشور رای قلبی میگفتن آدم برآمده کدومش باشه هم یک یاردم که یک دستگیری که ما هم یک دیگر وجود دیگر ندارم. خیلی سوم چکیم یک گولا که توبت کنیم.